дар шаҳри Душанбе, вилояти Суғд ва Бохтар. Рӯзҳои наздик марказҳои муҳоҷиратӣ дар ҷойҳои гуфтагии мо ва 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, рӯзи финал дар прямои эфир барошон пул ҳадия мекунем. Ширкати Шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоварро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва ҳатман дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав баҳри нафароне ки мехоҳанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафар кунанд ё ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Чихеле ки медонед, тақрибан ма 1 сол пеш як видео карда гуфта будам ки шаҳрвандони Осиёи марказӣ аз иҷа пас дар давлатҳои худшон метавонанд патент кунанд, баъд ба Россия сафар кунанд. Хушбахтона ҳамин қарор аз ҷониби президенти Федератсияи Россия ба имзо расид, махсус дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе, вилояти Суғд ва Бохтар марказҳои муҳоҷиратӣ кушода карда мешавад ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ба Россия рафтанаш метавонад ки дар Тоҷикистон ҳуҷҷатҳои худша барои гирифтани патент биспора ва баъдан вақте ки сафар карданӣ мешавад, патентша дар дасташ тайёр бигира ва ба Россия сафар кунад. Пештар вақтҳо чихеле ки хитон медонен ба Россия сафар мекарди, тӯли 1 моҳ ё ки 1.5 моҳи дигар даводав мекардем барои патент гирифтан, вақти зиёдатӣ мерафт. Вале аз иҷа пас ҳамин хел мешавад ки пеш ай Россия рафтантон патентон аллакай дар дастон тайёр мешавад. Вақте ки Россия рафтен, сразу метавонен ки кор бидроен, официально кору фаъолият кунен. И буд як хушхабар баҳри тамоми мардуме ки аз Тоҷикистон ба Россия барои кору фаъолият сафар карданӣ мешаванд. Рӯзҳои наздик марказҳои муҳоҷиратӣ дар ҷойҳои гуфтагии мо сохта ва ба истифода дода мешаванд. Дар як мавзӯи дигар суҳбат мекунем. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз иҷро шуд. ҷанбасти 20 рӯзи даъвати навазкарон, вазорати мудофиа гуфт чанд фоизи нақша иҷро карда шуд. Дар давоми 20 рӯзе ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рафтесай, то имрӯз аллакай 62% нақша ба иҷро расид. Ва инчунин гуфта мешавад ки зиёда аз 20 шаҳру навоҳиҳои ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаро аллакай пурра ба анҷом расонидагианд. баъзе аз ҷойҳои мондагие ки нақшаш ба охир расидагӣ нест айни ҳол, вале гуфта мешавад ки дар умум дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон 62% ба иҷро расидагии нақша. Тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. То охирша тамошо кунед то ба саволҳои заруритон ҷавоб бигиред. дар ҳамиҷо як чиза оиди конкурс қайд кардам мегзарам ва хоҳиш мекунам ки як дастгирии дигар кунед. чихеле ки медонед, дар канали ма конкурси нав саршидагиай ва 6 рӯз шид ки мо билет фурӯхтесем, қариб 85% билетҳо ба фурӯш рафтагианд. ба ҳамин хотир касое ки мехоҳанд билет бихаранд ай конкурси ма, инами картаи Сбербанк да метавонед ки сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. ҳамагӣ 3500 дона билет да конкурс. Шумораи билетҳо бисёр буданаш сабабаш ҳамин ки мо бисёр аксия мекунем, ба ҳамин хотир расшодҳои мо туғри бигирад. 31 дона конверти пули приз мондагием, 1 дона iPhone 13 Pro Max. шанси бурд кардани шумо зиёд мебошад. имрӯз аксия сар метиҳем, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. ва 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, рӯзи финал дар прямои эфир барошон пул ҳадия мекунем. ба ҳамин хотир бахтона бисанҷен. метавонед ки чектона дар инами рақамҳо WhatsApp дароӣ кунед ва ҷошда билетҳои шуморо равон мекунем. як дастгирии дигар кунед, рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. Абдуллаҳ нависондаи: бародар, савол. Ман паспорти нав дар Москва гирифтам, баъд печати фалшиви задам. Регистратсия кардам, дар ФМС қапидан, гуфтанд ки переводчик биёр. Ман пасол рафтам, возвращение гирифтам, омадам Тоҷикистон. Дар иҷа паспорти нав гирифтам, рафта метавонам. Дар ҳолате ки агар ному фамилияи пешараи шуморо запрет на въезд кардагӣ бошанд ва ному фамилияи нав қати вориди Россия шиданӣ бошӣ, аллакай як қонуншиканӣ мешавад, чунки давлат шуморо запрет мондагиай барои ворид шидан ва шумо бо роҳи ғайри
ғайриқонунӣ вориди ӯ кишвар мешавен. Дар ин ҳолат ҳам ки агар дастгир кардан баъд ҷавобгарӣ кашида мешавен. Анвар нависондай: додарҷон, ман худам маъюб ҳастам. Писарам гражданини РФ аст. Ман метавонам гражданини Федератсияи Россия шуда. Бале, дар ҳолате ки агар писари шумо гражданин дошта бошад, бо воситаи фарзанд шаҳрвандира шуморам гирифта метонед. Сомо нависондай: салом ака, агар документи яка писарро надошта бошӣ, хизмат мебаранд. Агар дар ҳақиқат як писар бошӣ, аз ҳамун ҷои зистат справка мебарӣ, хата дар қайди военкомат мемонӣ ва тра дигар ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Симулятор нависондай: салом, ман воени билети нигодни дорам. Ман метавонам гашта агар қапидан чӣ кор кунем? Дар ҳақиқат агар ки нигодни бошӣ, яъне ки ягон беморӣ доштагӣ бошӣ, даъват намешавӣ ба хизмат. Вале агар фалшиви тайёр кардагӣ бошӣ, бурда аз духтур мегзаронанд ва ӯ воени билети тра метавонанд ки бекор кунанд. Амирҷон Қурбонов нависондай: салом акаи Сорбон, як савол доштам. Ман 1 сол дар Россия истодам ва маро 2 бор ҷарима кардам, барои регистратсия патенти нав супоридам. Баъд ман гуфтан 1 сол патент гирифта наметавонӣ, танҳо регистратсия мекунӣ, тамом. Агар ман ба Тоҷикистон равам, маро виезамро махкам мекунанд, илтимос ака ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки агар қарори суд оиди ҳамин масъалаи худ баромадагӣ набоша, запрет на виез намекунанд, танҳо ҷарима месупорӣ, тамом. Samsung нависондай: салом ака, додарам диски камар дошт, асабша личени дошт, бо билети ҳарбӣ дошт, қапидан бурданаш, сум талаб кардан. Мо ба куҷо муроҷиат кунем бироремша? Дар ҳолате ки диск грижа доштагӣ боша ва ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошен, шумо агар ки ҷавоб натиянша, метавонед ки ба воени прокуратура ариза бинависонед. Нуров нависондай: саломи мо ба акаи Сорбон худат бошӣ ака, айноми бачаҳои Кангурт, ба пеш ака. Ҳазор раҳмати калон, зиндаву сарбаланд бошен халқи меҳрубон ва азизи Тоҷикистон. Муҳаммадҷон нависондай: ҳамин саволи мада илтимос ҷавоб те ҷураҷон. Мара административни штраф кардагиянд. Срокаш то кая бошад ки ман супорам? Числои срок нест, фақат рӯзи штраф кардагишон ҳастай, тамом. Аммо ҳолате ки агар туда справкара додан, коғази штрафа додан, дар ҳамун ҳолат метавонӣ ки пардохт кунӣ. Агар пардохт кардагӣ набошӣ, ҳозирам метавонӣ ки пардохташ кунӣ. 1125 нависондай: ай 15000 зиёдай билетку. Дар Федератсияи Россия айни ҳол билет арзон шидагиай. Аз шаҳри Москва мисол, аз Екатеринбург, аз Питер ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10000 рубл сар мешавад. Ҳалимов нависондай: гапат надорам ака, зинда бошӣ, ба пеш ака. Як савол дорам, ҳамин нашод воени билет. Ман политехнически хондам, 4 курсида қонуни хизмати пулакӣ биромад. Мода воени билет надодан. Акнун ира бин ки мо воени кафедра хондагиҳорам 27000 сомонӣ месупорем. Студентҳои дига донишгоҳҳои воени кафедра надоранд, ҳамҳорам ҳамиқа месупоранд. Боз вообще нахондагиҳорам ҳамиқа месупоранд. Чота несправедливияй, сабаб дар чӣ бошад? Ин чиза ман намедонам ака, рости гап чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, вале дар назди қонун ҳама пуле ки муқаррар кардагиам баробар месупоранд. Ва худат дар иҷа гуфтаисаи ки ман 4 сол хондам, воени кафедрара бардоштан, дар ҳолате касое ки 4 сол донишгоҳ мехонанд, 1 сола хизмат мекунанд. А касое ки хизмат кардан намехоҳанд, 26880 сомон пардохт мекунанд, дар муддати 1 моҳ воени билет мегиранд. Тоҷдор нависондай боз: ассалому алайкум, агар 7 рӯзи сроки суми патент гузара, патент месӯзад, ҷавобша медоден? Бале, вақте ки 7 рӯз мегзара, аллакай аннулировать мешавад, месӯзад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.